Салом дӯстон, Мунтахаби Футзали Тоҷикистон баъди ба даст овардани рохати ҷоми ҷаҳониам намоиши бозиҳои беҳтаринро идома доданд. Футзалбозони тоҷик дар марҳилаи ниманиҳоии ҷоми Осиё 2024 муқобили дастаи мизбон Таиланд рӯи майдон омаданд ва як бозии ҷолибу дидание тақдими мухлисон намуданд. Ҳарчанд ки дар бозии баҳри дастрасии рохати финалӣ мо бохтем, ин мағлубияте буд ки ҳеҷ талхии хусса ва шаҳди пуралам надошт. Бачаҳои мо бо доштани бартарӣ дар масири бозӣ муқобили мизбонон қаҳрамонона мубориза бурданд. Баъд аз баромади бо барори тими Футзали Тоҷикистон чӣ гуна қадрдонӣ шуданд, имрӯз дар ҳамин бора гап мезанем. лайки қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Рӯзи 29 апрел бозии ниҳоии даври 33-ми Ла Лигаи Испания Барселона Валенсия баргузор мешавад. Дар даври қаблӣ каталониҳо дар Эл Класико аз дастаи Реал Мадрид шикаст хӯрда буданд. Дар натиҷаи ин нобарорӣ серияи бебохти 10-бозигии каталониҳо дар чемпионат қатъ гардид. Баъди ғалабаи Жирона имрӯз бар зидди Лас Палмас Барса ба мавқеи сеюм фаромад, вале дигар даъвои қаҳрамониро надоранд. Валенсия низ дар даври гузашта шикаст хӯрд. Куршапаракҳо аз Бетис мағлуб шуданд. Бохти рақиби асосӣ барои рохат дар ҷоми Аврупо боиси ба зинаи ҳаштум фаромадани Валенсия шуд. Дар ин бозӣ ки зудтар мебарояд? Тамошои рақобатро бо 1х ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дар рафти рақобат бо Таиланд Мунтахаби Тоҷикистон бо ҳисоби 3-1 пешсаф буд, вале натиҷаи пирӯзиоваро нигоҳ дошта натавонист ва сисоб ҳам 3-3 шуд. Вақти бозӣ дар 2 экстратайм ҳам бегол анҷом ёфт. Дастҳо ба задани силсилазарбои 6 метра сар карданд. Ҳарчанд ки вақти пеналтизаниҳо ҳам дарвозабони дастаи мо Фирӯз Бекмуродов 2 зарбаро гардонд, мо имкони олии дастрасии рохати финалро дар ихтиёр доштем. Вале мутаассифона зарбаи охирин дар иҷрои Файзали Сардоров ки бояд барои мунтахаби мо пирӯзӣ меовард, гол нашуд. Ҳамин тавр дар идома бахт ба рӯи мизбонон хандид ва мунтахаби Таиланд бо ҳисоби 6-5 пирӯзӣ ба даст овард. ҳарчанд ки зидди яке аз тимҳои қавии Осиё дар заминашон дучори шикастам шуда бошем, вале ин бохти қаҳрамонона ва саршор аз муборизаҳои мардона буд. Сар аз мухлиси қаторӣ то ба намояндагони сатҳи олии соҳаи варзишии мамлакат ҳама ба ҳунари маҳорати бачаҳои тоҷик баҳои баланд доданд. Дар ҳоле ки ҳама дар кишвар аз корномаи бузурги Мунтахаби Футзал мегӯянд, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ ба дастовардҳои тими миллии Футзали Тоҷикистон дар ҷоми Осиё 2024 баҳои баланд дод. Ба хотири аввалин рохати Мунтахаби Футзали Тоҷикистон ки дар Ӯзбекистон мегузарад, раиси Федератсияи футболи Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ ба тими миллии футзали кишвар ҳамчун Мукофотпули $100,000 ҷудо кард. Ҳавасмандӣ ва қадрдонии хоссаи ин қаҳрамонони пурифтихор албатта ки бозам ба комёбиҳои минбаъдаи ин варзишгарон такони мусбӣ мебахшад. Шогирдони пайрав Воҳидов дар ҷоми Осиё 2024 дар Бангкок 5 вохӯрӣ анҷом доданд. Тими мо нахуст бар тими Кореяи Ҷанубӣ 2-0 пирӯз шуда ва баъди он бо дастаҳои Қирғизистон 2-2 ва Ҷопон 1-1 мусовӣ карданд. Дар даври чорякниҳоӣ дастаи Тоҷикистон бар тими миллии Афғонистон 2-1 ғолиб шуд. Баъди бох аз дастаи Таиланд бо ҳисоби 5-6 аз зарбаҳои пеналти бачаҳои пайрав Воҳидов имкони дигари ҷоизагириро дар ихтиёр доранд. Мунтахаби Тоҷикистон рӯзи 28 апрел аз барои ҷои сеюм муқобили Ӯзбекистон вомехӯрад. Сармураббии мунтахаби кишвар пайрав Воҳидов аллакай гуфтааст ки дар Бангкок тими мо бо беҳтарин дастаҳои Осиё бозӣ кардааст ва дар бозии охирин барои натиҷаи мусбӣ мубориза мебарад. Чӣ тавре пайрав Воҳидов атрофи натиҷаи таърихӣ будани дастрасии рохати ҷоми ҷаҳон гуфт. Натиҷаи бузурги футзалбозони тоҷик барои ҳама аз хурду бузург дар кишвар албатта ки хотирмон ва фаромӯшнопазир аст. Умедворем ки дар рақобатҳои минбаъдаи сатҳи ҷаҳонӣ низ мунтахаби мо дигарбора аз худ сару садо баланд мекунад. Мунтахаби футзали мо агар рохати ҷоми ҷаҳониро соҳиб шуда бошад, бошгоҳи Лестер Сити баъди як мавсим дигарбора ба Премер-лигаи Англия баргашт намуд. Баъди пирӯзиҳои пайдарпайи рӯбаҳон дар чемпионшип оиди бозгашти дигарбораи онҳо ба Лигаи асосии Англия ҳеҷ кас шубҳа намекард. Баъди сипарӣ шудани 44 даври чемпионшип, Лестер бо вуҷуди 30 пирӯзӣ, 4 мусовӣ ва 10 бохт дар мақоми аввал қарор дошта, аллакай рохати Премер-лигаи Англияро таъмин кард. Таъқибкунандаи асосии онҳо дар ҷадвал Лидс Юнайтед
Юнайтед бошад. 2 даро пеш аз анҷоми чемпионат бо ҳисоби бузурги 0-4 дар замини хеш аз Queens Park Rangers ки дар ҷадвал мақоми 16-ро дошт шикаст хӯрд. Ҳамин тавр баъди бохти Лидс зердастони Энсо Марески ҳадди аққал зинаи дуюмиро барояшон таъмин карданд. Садбаргони сафед аз рӯбаҳон 4 хол камтар доранд. Ду бозии боқимондаи хешро бошад Лестер Сити бо Блэкберн Рэйверс ва Престон Норд Энд мегузаронад. дар бозии охирини хеш рӯбаҳон ки рақобати мафкуфмондаи даври 38-ум зидди Саутгемптон буд бо ҳисоби 5-0 зафар ёфтанд. агар ба ҷониби дигари масъала назар кунем, Ҷеймс Варди вафодор баъди зинаи 8-уми Лестер ва рафтанашон ба чемпионшип ҳам дастаашро танҳо нагузошт. вале бозингарони ба мисоли Ҷеймс Мэдисон, Чаглар Сюнҷу ва Юри Тилеманс аз зумраи он мушҳое гардиданд ки киштии ғарқшавандаро ба зудӣ тарк карданд. Варди صادق با تیم باشد شروع از موسم نو با پرمیر لیگ انگلیا برگشته با برخی از این گریختگان سلام میگوید. гапи дигари вобаста ба лигаи асосии Англия ин пайдо шудани сармураббии нави Ливерпул аст. ҳарчанд ки зоғи хабаркаши трансфери аллакай чанд рӯз пеш оиди омадани Арне Слот қар дошт, ахиран гапаш рост баромад. ин навбат Фабрисио Романо аллакай бо ҷуръаттар навишта Расман хабар медиҳад ки сармураббии нави Ливерпул баъди рафтани клуб Арне Слот хоҳад буд. мутахассиси 45-солаи голландӣ ҳам акнун сахт хурсанд аст ки ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд ва ӯ дар Фейнорд ба зудӣ ҷомадони худро ҷамъ мекунад. нафарони муддаии дигар аз зумраи Рубен Аморим ва Хаби Алонсо бошанд метавонанд кори пешниашонро идома диҳанд. дар омади гап, сармураббии Спортинг сахт даъватномаи мерсайдиҳоро интизор буд ва махсус барои боло бардоштани қурбаш гуфтушунидҳо бо Вест Хэм Юнайтедро ҳам шурӯъ кард. намояндагони Аморим гумон мебурданд ки ба ин восита арзиши мизоҷи хешро боло мебардоранд, вале инро фаромӯш карданд ки ӯ Анчелоти ё ин ки Гвардиола нест ки ҳоло ягон кори бузург накарда ин қадар ноз мекунад. хулос ки масъалаи наомадани Аморим ба Ливерпул дигар дар кунҷаки таърих монд ва акнун бояд дигар атрофи нақшаҳои Слот дар Ливерпул тахминҳо зад. ба назарам ман ба чизе расидан дар Ливерпул барои нафарони ба мисоли Слот баъди клуб мушкил аст. тақдири ӯ ҳам ба мисоли кори Тенхак дар Манчестер мешавад. беҳтараш худи клуб ягон мавсим дам гирифта боз дигар бора биёяд муборизаҳои сангинро бо Гвардиола идома диҳад. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.